шанохтнома ё номаи иқбол мегӯянд ки бесабаб нест. агар дар ҳар кишвари дигаре он ҳуҷҷати муҳим бошад, барои мо тоҷикон на танҳо муҳим, балки сарнавиштсоз аст. вобаста ба аҳамияти конститутсия ҳоло имкон дорем бо сангинзода Дониёр Шоҳмаҳмад, доктори илмҳои ҳуқуқишиносӣ, профессор суҳбат намоем. устод, ташаккур ки барои суҳбат бо мо имконият ёфтед. хуб, биёед суҳбатро аз он оғоз кунем ки конститутсияро ҳуҷҷати муҳиму сарнавиштсоз мегӯянд. чӣ гуна конститутсия ҳуҷҷати сарнавиштсоз аст? воқеан агар имрӯз аз нигоҳи низоми давлатдорӣ мо таҳлил намоем, кам давлатеро дидан мумкин аст ки дар он конститутсия қабул нашудааст. яъне ҳамаи давлатҳо кӯшиш ба харҷ медиҳанд ки дар онҳо як санади муайянкунандаи низоми ҳуқуқии кишвар, муайянкунандаи асосҳои сохтори конститутсионӣ, вазъи ҳуқуқи инсон ва шаҳрванд, ҳолати ҳуқуқи мақомоти давлатӣ ва дар маҷмӯъ санаде ки он дар сатҳи кишвари муайян дорои эътибори олии ҳуқуқӣ аст ва дигар санадҳо аз он сарчашма мегиранд, ҷой дошта бошад. пас конститутсия ҳамчун санади муҳимтарин аз он ҷиҳат баҳогузорӣ карда мешавад ки дигар қонунҳо ва санадҳои зерқонуние ки дар кишвари алоҳида қабул мегарданд, онҳо бояд ба меъёрҳои конститутсия мутобиқ бошанд. дар ҳолати мутобиқат надоштан онҳо беэътибор ҳастанд. агар имрӯз дар мисоли ҷумҳурии тоҷикистон мо гирем, аз замони ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ мо мебинем ки дар ҷумҳурии тоҷикистон конститутсияи қаблӣ амал мекард ки он ифодакунандаи манфиатҳои иттифоқи ҷумҳурии шӯравии социалистӣ ва баъдан ҷумҳурии шӯравии тоҷикистон буд. ва дар яке аз баромадҳои худ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳангоми таҷдили иди конститутсияи кишвар таъкид намуда буданд ки яке аз сабабҳои сарзадани ҷанги шаҳрвандӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон дар тоҷикистони соҳиби истиқлол саривақт қабул нашудани конститутсияи кишвари соҳиби истиқлол буд. ва ин ҳам воқеият дорад, чунки вақте ки мо 6 ноябри соли 1994 конститутсияи худро қабул кардем ва дар ҷумҳурии тоҷикистон низоми комили ҳуқуқӣ ба вуҷуд омад, меъёрҳои мукаммали конститутсионӣ ҷой доштанд, он сабабгор шуд ки баъди 3 сол, соли 1997 тоҷикистон созишномаи истиқрори сулҳ ва ризояти миллиро бандад. имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон бо қабул шудани конститутсияи кишвар ҳама соҳаҳои ҳуқуқ аз нигоҳи меъёрӣ санадеро доро ҳастанд ки дар заминаи он муносибати байни давлат ва шаҳрвандон, муносибати байни давлат ва ба шахсони дигар ва дар умум муносибати давлат байни ташкилотҳои байналмилалӣ ва дохили давлатҳои дигар танзим шуда истодааст. яъне конститутсия санадест ки танзимкунандаи ҳуқуқу озодии инсон ва шаҳрванд, танзимкунандаи соҳаҳои алоҳидаи хоҷагии халқ, муносибатҳои байни давлатӣ ва дар маҷмӯъ муносибатҳои байналмилалӣ мебошад. аз ин рӯ он ҳамчун санади сарнавиштсоз барои устувор нигоҳ доштани сулҳу ваҳдати миллӣ, барои рушд бахшидан ба соҳаҳои хоҷагии халқ ва ҳимояи ҳуқуқҳои инсон нақши боризеро мебозад. хуб, 28 сол пеш замони қабули аввалин конститутсияи тоҷикистони соҳиби истиқлол, замоне ки кишвари азизи мо ба нооромиҳо дучор буд, бигӯед қабули конститутсия чӣ зарурат ва аҳамият дошт? қабул шудани конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон муайянкунандаи асосҳои сохтори конститутсионӣ гардид. бинед, аз як тараф дар моддаи якум конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон эълон гардидани он ки тоҷикистон давлати соҳиби ихтиёр, демократӣ, ҳуқуқ бунёд, дунявӣ, ягона ва иҷтимоӣ аст, аллакай мавқеу манзалати тоҷикистонро ҳамчун як узви комилҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳонӣ муайян кард ва ҳамин соҳиби истиқлолӣ маънои пешбурди фаъолияти худ дар дохили давлат ва доштани равобити байналмилалӣ бо кишварҳои хориҷиро устувор намуд. бо қабули конститутсияи давлати соҳиби истиқлол мо беуста муайян кардем ки дар ҷумҳурии тоҷикистон забони давлатӣ забони тоҷикӣ аст, забони русӣ ҳамчун забони муоширати байни миллатҳо амал мекунад. яъне мавқеу манзалати забони давлатӣ дар сатҳи конститутсионӣ нуфузу
مقررات مشخص را پیدا کرد. پس دیگر معیارهایی که در کنستیتوسیون کشور جای دارد از جمله سیاست صلحجویانه تاجیکستان با دولت‌های دیگر، موجودیت تجزیه‌ای حاکمیت در جمهوری تاجیکستان، پیشبرد فعالیت یا موازنت مقامات در بین یکدیگر آن معیارهایی بودند که در کنستیتوسیون قبلی جای نداشتند. امروز اگر ما و شما می‌بینیم که کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان را همچون کنستیتوسیون بهترین دهگانه بهادهی میکنند، معنای آن را دارد که قسم زیادی از معیارهای کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان با حقوق آزادی انسان و شهروند بخشیده شدند و از این نگاه، از این چینک کنستیتوسیون تاجیکستان همچون کنستیتوسیون بهترین دنیا نیز بررسی میگردد. این معیارها در زمان شوروی جای نداشتند و باعث آن گردیده بودند که موقع و منزلت رابطه تاجیکستان با دولت‌های خارجی آنقدر رشد نکند. امروز تاجیکستان با بیش از 180 دولت دنیا رابطه‌های دیپلماتی دارد. امروز در 57 تشکیلات‌های بین‌المللی تاجیکستان عضو کامل حقوق است. بیش از 2500 سندهای بین‌المللی را امضا کرده است. پس همه همین سبب اساسی اشان قبول کنستیتوسیون تاجیکستان صاحب استقلال می باشد. خب درست است که کانستیتوسیا برای بهتر شدن حیات مردم نقش مهم گذاشته و گفتید، ولی اگر مشخصا بگوییم مهمترین کاری که سرقانون کرد و یا انقدرش مردم و دولت بر اساس این حجت مهم کردن چی بود؟ کنستیتوسیا مرام و مقصد خلق تاجیک را معین ساخت. وقتی که در دیپوچه کنستیتوسیا مقررات جای دارد که ما خلق تاجیکستان قسمی جدا نشونده جامعه جهان بوده، در نسل‌های گذشته حاضره و آینده خود را مسئول می‌شماریم و من بعد مقررات پیشبرد دولتداری، استوار نمودن صلح و ثبات، حمایه حقوق و منفعت‌ها، مناسبت بین المللی در آن تاکید می‌گردد. یک معیار مقدموی کنستیتوسیون باشد، اما افاده کننده آرمان هزار ساله خلق تاجیک بود. با قبول شدن دیباچه کنستیتوسیا و مقررات 10 باب و 100 ماده ما توانستیم که خلق تاجیک را در نزد یک ارزش ملی متحد سازیم که این ارزش ملی هم باشد تاجیکستان صاحب استقلال، تاجیکستان صاحب اختیار و تاجیکستان پیشرفت و شکوفا و در زمینه صلح و وحدت رشد کننده می باشد. کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان معیارهایی را مقرر کرد که اعضایان جامعه در سال 1994 طبق رای پرسی آن را خود انتخاب نموده قبول کردند. معیارهایی را جای داشت که در سطح بین الملل سندهای بین المللی مقرر نموده بودند و در مجموع مقررات را پیشنهاد خلق نمود که در زمینه این مقررات زندگی آسایشته مردم شرایط معینی را به دست آورد. پس کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان از نگاه حقوقی امروز تحلیل نماییم سندی می باشد که تنظیم کننده کل مناسبت های جمعیتی است. با یک قبول شدن کنستیتوسیون جمهوری تاجیکستان که از 10 باب و 100 ماده عبارت است، ما توانستیم بیش از 20 کودکس 350 قانون را قبول کنیم که آنها با کنستیتوسیا مخالفت ندارند. یعنی معیارهای اونیورسالی در کنستیتوسیا جای دارند که آنها فراگیر کل مناسبت‌های جمعیتی میباشند و هر یک شهروند مطابق کنستیتوسیا میتواند از معیارهای آن به‌وسط استفاده برد. بدون یگان قانون یا کودکس معیار کنستیتوسیا تنظیم کننده مناسبت‌های جمعیتی گردید و مستقیما عمل میکند. از این رو کنستیتوسیا توانست که در زینه‌های اول آرمان ملی را معین سازد، مردم را متحد کند و برای رشد و نمو به صلح و وحدت و پیشرفت تاجیکستان مساعدت نماید. خوب می‌دانیم که در دوام 28 سال 3 مرتبه به کانستیتوسیا تغییر و الوه‌ها وارد گردید. بگویید ضرورت این کار در چی بود؟ اگر امروز از نگاه قانونگذاری هر یک معیار کنستیتوسیا را ما مورد تحلیل بررسی قرار دهیم، می‌بینیم که معیارهای کنستیتوسیا نیز شخص شده مانده یا با اصطلاح حقوقی داگما نمی باشد. یعنی هر وقتی که سند قبول می گردد در جامعه سال به سال
рушду нуму сурат мегирад, ҷомеа аз меъёрҳои муқарраркунандаи давлат пештар меравад. масалан вақте ки мо соли 1994 конститутсияро қабул кардем, дар он ҷо палата ёки шӯрои олӣ ҷой дошт ва мин баъд маҷлиси олӣ шуд ки аз як палата иборат буд ва рушду нумӯи давлатдорӣ далели он гардид ки қабули қонунҳои босифат ва ба талаботи ҷомеа созгор танҳо аз ҷониби парлумоне сурат гирифта метавонад ки онҳо аз ду зина иборат бошанд: маҷлиси намояндагон ва маҷлиси миллӣ, ки онҳо дар якҷоягӣ яке қабул кунад, дигаре ҷонибдорӣ кунад ва манфиатҳои халқро фаро гиранд. ва соли 1999 бо ворид намудани тағйири лоиҳаҳо маҷлиси олӣ ба ду палата ҷудо карда шуд ки маҷлиси намояндагон ва маҷлиси миллӣ мебошад. ҳамин гуна муқаррарот дар солҳои минбаъда ба чашм расид. аслан агар имрӯз аз нигоҳи таърихӣ назар афканем, се маротибае ки ба конститутсия тағйири лоиҳаҳо ворид карда шуданд, онҳо бо назардошти рушди муносибатҳои ҷамъиятӣ, бо назардошти мутобиқ намудани меъёрҳои конститутсия ба санадҳои байналмилалӣ амалкунанда, бо назардошти ба вуҷуд омадани институтҳои алоҳида дар низоми ҳуқуқи кишвар барои боз ҳам мукаммалу мушаххас намудани ҳуқуқҳои инсон ворид гардидаанд. конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон як санаде аст ки фарогири манфиатҳои халқ бо назардошти тағйиротҳо дар ҷомеаи тоҷикистон мебошад. фарогири манфиатҳои халқ бо назардошти пешрафти муносибатҳои байналмилалӣ мебошад. аз ин рӯ ворид намудани тағйири лоиҳаҳо як ҳадафу мақсад дорад: манфиатҳои халқи тоҷикистон, шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон дар асоси меъёрҳои мукаммал танзим ва ҳифз карда шаванд. хуб, дар ин нукта шакки нест ки конститутсияи мо дар шароити ноором қабул шуда роҳро барои бозгашти оромиш боз намуд. акнун дар шароити осоишта нақши конститутсия чист? вақте ки як санад қабул мегардад ва он боиси ба даст овардани сулҳу суботу ваҳдати миллӣ мешавад ва мин баъд бо назардошти рушди муносибатҳои дохилию хориҷӣ ба он тағйиру иловаҳо ворид мегардад, пас дар шароити сулҳу субот он заминаи инкишофёбии муносибатҳоро ташкил медиҳад. имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон мо дар арафаи таҷдили ини конститутсияи кишвар қарор дорем. пас маълум мегардад ки дар ҷумҳурии тоҷикистон ба вуҷуд омадани фаъолияти масалан соҳибкорӣ, ҳармасола дар кишвар таъсис ёфтани корхонаҳои истеҳсолӣ, инчунин пешбурди фаъолияти иқтисодӣ аз ҷониби соҳибкорони инфиродӣ ва ташкилотҳо боиси он гардид ки меъёри моддаи 12 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон, яъне озодии фаъолияти иқтисодии кафолат додашуда, мунтазам танзим шуда истодааст. пас дар зинаи аввал меъёрҳои конститутсия муайянкунандаи муқаррароти умумӣ ва шароит барои ба даст овардани сулҳу субот буданд. дар зинаи имрӯза ки 28 сол сипарӣ шуд, онҳо меъёрҳоеро низ доро мебошанд ки барои тоҷикистони азиз бояд зинаҳои дигарро пешниҳод кунанд. масалан дар моддаи 1 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон дард шудааст ки тоҷикистон давлати иҷтимоӣ буда ба ҳар кас шароити зиндагии арзанда ва инкишофи озоданаро пешниҳод менамояд, кафолат медиҳад. вақте ки мо ба истиқлолият рӯбарӯ гардида будем ва солҳои аввал буд, музди меҳнат ё ҳадди аққали мардум поён буд ва хушбахтона дар солҳои минбаъда дар соли 31 солгарди истиқлолияти давлати ҷумҳурии тоҷикистон ҳадди аққали музди меҳнат ба 600 сомон баробар карда шуд. мисоли дигаре ки имрӯз метавонем таҳлил намоем, дар ҷумҳурии тоҷикистон низоми андозбандии кишвар ҳамчун низоми мукаммал муқаррар гардидааст. мувофиқи конститутсия ҳар як кас уҳдадор аст андоз ва дигар пардохтҳоро супорад. ва солҳои аввал ки меъёри конститутсионӣ ҷой дошт 16, 17 ва мин баъд то 10 намуди андоз ҷой дошт ки он уҳдадории инсонро
шаҳрвандонро дар тоҷикистон муқаррар менамуд. айни ҳол бо меъёрҳои конститутсия ба кодекси андоз низ тағйири лоиҳаҳо ворид карда шуд ки он ба 8 оварда расонда шуд. яъне дар солҳои аввал конститутсия меъёрҳоеро дошт ки он меъёрҳо дар шароити носозгор ё ки набудани сулҳу ваҳдат татбиқ шуда наметавонистанд. ва имрӯз он меъёрҳо дар шароити сулҳу субот барои татбиқшавиашон шароити хубе муҳайё шудаасту тоҷикистони азиз бо доштани ин меъёрҳо ба шаҳрвандони худ як шароити барои рушду нумӯ ва барои таъмини ҳуқуқу озодии мукаммалро пешниҳод менамояд. хуб, ба назари шумо бояд чӣ кор кард ки нақши ин ҳуҷҷати муҳим дар ҳаёти мардум боз ҳам муҳимтар бошад, қавитар бошад ва умуман муносибати ҳар фард ба конститутсия бояд чӣ гуна бошад? вақте ки ин санад барои миллати тоҷик ҳамчун санади сарнависсоз аст, ҳамчун санади танзимкунандаи муносибатҳои ҷамъиятӣ аст, ҳар фард бояд уҳдадории муқаддаси худ донистану риоя кардани конститутсияро ки дар худи конститутсия пешбинӣ шудааст иҷро намояд. яъне ба монанди он ки имрӯз дар ҷомеа мардум китоби тоҷикони бобоҷон ғафуровро медонанд ва мехонанд, ба монанди он ки китобҳои Садриддин Айниро ба мисоли мактаби кӯҳна пурра дар мактаби миёна хондаанду мин баъд низ такрор мекунанд, конститутсия низ бояд китоби рӯйимизӣ бошад. ҳар як шаҳрванди тоҷикистон ҳамчун уҳдадории худ бояд аз ҳамин муқаррароти конститутсия бархурдор бошад ва он низ фоидаоварам ҳаст. аввалан уҳдадории худро иҷро мекунад, баъдан дар ҷомеа тарзе рафтор мекунад ки ба ҳуқуқу манфиати дигарон халал намерасонад, чунки дар конститутсия муайян шудааст ки кадом ҳуқуқҳоро инсон соҳиб аст ва аз кадом уҳдадориҳо бояд бархурдор бошаду онро риоя кунад. ва сеюм, шахси донандаи конститутсия маърифати ҳуқуқии воло дорад. дар ҷомеа ҳамчун шахси ҳақпараст ӯро мешиносанд. аз ин рӯ барои боло бурдани мақому манзалати конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон аз ёд намудани меъёрҳои он, дар амал татбиқ намудани он ва аз рӯи он зиндагӣ кардан шароити хуберо барои рушду нумӯ, обрӯ ва эътибори шахс муҳайё месозад. ташаккур ба шумо. бинандаҳои арҷманд, ёдовар мешавем ки суҳбате доштем бо сангинзода Дониёр Шоҳмаҳмад, доктори илмҳои ҳуқуқшиносӣ, профессор вобаста ба аҳамияти конститутсия. воқеан нақш ва ҷойгоҳи конститутсия ҳамчун асоситарин ҳуҷҷат танҳо ҳамон вақт барало намоён мешавад ки агар ҳар яки мо ба он арҷ гузорем ва барои иҷрои бандҳояш худро масъул бидонем.